ком гуфтан ки додарҷон ту чашмота кушо инҷа Америка нест. Шумо приза мекунед? Чи ба фикрона камбагале. Ман чӣ мегум? Чашми во дига чӣ дидест дода. Ман дига чӣ мегум? Ва ё дига чӣ дидест дода. Ман ҳамон чизе мегум ки ва ё наметод дидан. То есть нужно видение, чтобы это видеть. А у них не хватает это. Шума гуфтам ту ин кор кун, ваша фалон кор. Не, ҳичи не. Ҳама якҷоя шудану мана убедит кардан ки ин корро Тоҷикистон намеша. Ана ҳамин фикронаи камбагалиай. Фикронаи сарватманди чи ай? Любой возможности, ки пайдо мешад, держаться за него. Держаться за него. Даже дигаро намешатам ки карданги. Знаете, что такое успех? Это скользкая, мокрая, подъемная дорога. По пути ты встретишь много неудач. И на каждом повороте встретишь сломанные надежды, которые кричат тебя и говорят тебе, это нереально, это невозможно. Каждый, у кого не получилось, пытается тебе убедить, что у тебя тоже не получится. Каждый, кто сам не смог, пытается убедить тебя, что у тебя тоже не будет. Вот это отличает тебя, что пройти эту подъемную скользкую дорогу. Почему она мокрая, скользкая? От слезы за несбывшие мечты. Вуҷое ба ки якта неудачникай шумо убедид мекунад ки ин кор намешад. Бояд ва гӯш накунӣ. Ин беҳад зарур. Барои ҳамон мардуме ки мехоҳад ки бузург шавад, танҳо ҳозир шароит нест, фақат фикри шароита сохта намекунад. Как найти, как решить? Одами сарватманд аз обстоятельства зависит намекунад. Обстоятельства зависят от него. Только вопрос со временем. Он все равно найдет пути решения. Одаме ки фикронааш камбагалиай, любой возможность по мушкилиша фақат мебинад. Ҳозир ҳамин ҷи ки рафтед, пага ки ман гуфтам ки чӣ хел бизнес кунед, уже подсознание шумо боло ба додам мегирад. Документ дар кор, пул дар кор, ин дар кор. Ҳозир осон аст мана гӯш кардан. Пага ки ман мегум чӣ хеста рафта кун, уже мана ин чи пеш ба бурмодам мегирад. Ки фаҳмед? Ва дузӣ мекунанд, намемонанд, милиция мебиёд. Ну что? Биёд. Ну что? Ягона чизе ки одама худаш ба бовария зиёд мекунад, ин илм аст. Просто ва хон, омӯз. Ягон мушкиле надорад. Як маҳ вақт сарф кун, ду маҳ вақт сарф. Зато як бор ёд гир. Мардуми мо чӣ ёд гирифтагӣ? Камакак ин ба пули тем пуштибонӣ мекунад. Камакак вай ба пули тем. Акси илм набудан ба. Дальше. Во, это вообще кошмар. Бисёр мардуми камбагал мехоҳад ки ҳамин дар як ҳафта бошад. То обеда кор кунад, баъд аз обед бои хунаш буравад. Они хотят быстро. Баъд ҳамин жаднике. ҳаме чӣ худам ба бошад мегӯям. Партнёре ба қатиёшон кор мекунед, ҳамин сала как дид ки сал слабитаред, ҳаракат мекунад шумо зиёдтар канда гирад. гумон мекунад ки партнёри ранги улоғбозӣ бошад. гумон мекунад ки чӣ қадар бисёр ту канда гирад, яке фоида мебинад. Чандин бор ҳаётам ба ман чизо аз сарам гурзондам. Кадом инсоне ки бор мехарад, ду бор, се бор, сразу болош ба 4 бор накрутка мекунад, ба бизнес пеш намерад, мегӯяд чота нашудана. Ту чи ами як рӯз ба мехоҳӣ бошӣ? баъзе мебинам таксист аст, агар ки донад ки ту адреса намедонӣ, ҳамин раҳи 100 сума 300 сум мегӯяд. 300 сум мегӯяд, раҳи 100 сумая. гумон мекунад ки вай бурд кард. ана ҳамин чи хатои аст. барои ҳамон мардуми мо якҷои кам кор кардан наметавонад. дер ба кор кардана фикр кардан дар кор. богатый мыслит категориями стабильности. Стабильности. Любой партнерство, любой бизнес, любой корба. Ҳаракат кардан дар кор ки чӣ кор кунам ки ҳамин партнер богашта биёд, ҳамин клиент богашта биёд.
нишонаи ояндаи бизнеси шумо ҳамон мешавад ки ҳамон харидортон повторне закуп кунад. Агар ҳавай повторне закуп накард, бизнестон мемурад. Любой бизнес агар ки аз 67% зиёд повторне закуп дошта бошад, тилло дода харед ҳамин бизнеса. Ман богам мезанам. Любой бизнес бинед ки ҳамин аз 67% зиёд повторне закуп кунад инсон, ҳавая тилло дода хар, қиматам боша хар. Чуба ки ин бизнес то миллионер мекунад. Значит, ҳамон маҳсулот, ҳам сифаташ, ҳам качестваш, ҳам справедливая цена совпадает с ожиданием потребителя. Агар повторный закуп набошад, бизнес мемурад. А након, кадом вақт ба повторный закуп мекунад одам? Ҳамон вақте ки вай уже доволен ай. Барои ҳамон ин беҳад зарур. Ҳама вақт кора кунед, чӣ хел кунам ки якбора не, доимо кор шавад. Фикре накунед. Системни кора сохтана. Як рӯза не. Любой клиенте ки мебиёд, шумо ба ки ҳамин хизматрасониш мекунед ё ки там маҳсулот мегирад, ҳаракат кунед ки як рӯза набошад, доимо бошад. Вақте ки ман ресторанама кушодам, Киев ба якта арменин қаттиво хӯрдем, 15 та ресторан дошт. Ман гуфтам якта маслиҳати ман чӣ хел кунам? Гуфт ки первый маслиҳати ман ҳамин ки ҳамин хел кун ки ман ҳамин рӯза одаме ки ресторан ту ба хӯрок мехӯрад, нибери ҳаваям баъд аз 50 сол омада ҳамунҷо хӯрад. Супер! Ман гуфтам фикрронии дар ҳақиқат бақувват. Кадом вақт ба шумо ин кора мекунед? Шумо медонед компания чӣ ба бренд месозанд? Адидас, Хугабос, Армани и так далее. Чӣ ба бренд месозанд? Бренд кадом вақт пайдо шуд? Асрои солои 20 асри гузашта. Чӣ ба бренд пайдо шуд? Чӣ ба ки бренд бояд фреб накунад. Бренд ҳамон вақт ба шумо бренд шуда метавонед ки тамоми камбудия дур кунед. Чӣ ба ки подделка бисёр шуд, копировка бисёр шуд, самоделка бисёр шуд, барои ҳамон компания бренд сохтанд. Барое ки потребитель фреб нахӯрад. Барои ҳамон мардум, барои зиёд кардани повторный закуп бренд месозанд. Барои ҳамон вай бренд сифаташ баланд, қимат нархаш. Мардуми сарватманд ин хел фикр дорад. Камакак бошад, не ки ҳар рӯз бошад. Фикр накунед ки як рӯз ба сарватманд шуда метоед. Ҳеҷ мумкин не. Мардуми камбагал чӣ гумон мекунад? На дадкалад ва на чор недиед. Як чи пасандоз кун, як рӯзи мушкилит ба кор мебиёд. Нигоҳ кунед. Ҳозир ҳама чи хушбахтия нағзай. Як чи пасандоз кун, рӯзи мушкилит ба кор мебиёд. Подсознательно он уже ожидает эту трудность. Бо ҳамун ният қатъи пул ҷудо мекунад. Ба мақсадаш баъд мерасад як рӯз не як рӯз. Нигоҳ кунед, ҳама чи дуруст. Худо ба шукр кун. Чӣ мекунӣ? Фикри ганда карда. Ҳама чи нас, як рӯзи мабодо гуфта ҳамун карда мегирад. Ба ҳамун шура мегирад. Якта подшом доимо ё ҷаном касал, ё апам касал, доимо ҳамин оилаш як 15-20 сола касалӣ намебуромад. Кай биомага вай мегуфт, мана ин кора кардем, вай кора кардем, нағзе ки ҳамин ҷи кор карда будам, нағзе ки дута барра нигаҳ дошта будам, ҳамина фурӯхтам, ҳамин духтарчама леченикам, нағзе ки ҳамин алафҳо ҷамъ карда будам, аку ҳамина фурӯхтам писарчама. Доимо ман гуфтам, мана гӯш кун, ту ҳам фикрона дига ку ҳамино касал намеша дига. Гашта мана гуфт ки шумо ба осон аст, ин шароити мо ин кӯҳистон дигаҳ. Ман гуфтам, мана гӯш кун, ҷонат ба ҷабр накун. Фикроната дига ку ҳамино дига касал намешад. Ҳар чизе ки ҳаёти ту ба пайдо мешад, ин натиҷаи фикронаи худи ту ай. 3 соли аввал бовар накард гапи ман ба. Анаку як 5 сол боз аст ягон кас касал намешад. Ман гуфтам, диди ҳеч ки касал намешад, дида истоди? Ман ҳавая маҷбур кардам, гуфтам $300 метам агар китобҳои мана хонӣ. Ман гуфтам, гӯш кун, ҳамин алафое ки ҷамъ мекунӣ $300 намешад. А худи ким гуҷа кӯ мебурӣ ҷамъ мекунӣ, ман $300 ҳамин китобҳо мехонӣ. Ҳамин китобҳои мана хонду дига шуд. Дунё аҷоиб. Дига ҳеч ки як 5 сол боз хунаш касал намешад. Гуфтам, диди ҳеч ки касал намешад. Ҳамин чи мана инҷи вобастагӣ. ҳаёти ту ба ҳамин чизе пайдо мешад ки ту ҳамон ба боварӣ дорӣ. Ки фаҳмед?
همون چی به تو باور کردی همون پیدا شدن میگیره. دقت،